Yo, Sayod, Fit, Maya, баъди чанд моҳи гузашта фаҳмидам пиштиву чашмои химори лаънатит чӣ сирри асроре доштай. гӯш кун. давраи мактаби сарм хамакта мерафтум ахири мактабам расид маркази теси мерафтум ми ҳаёти ду рӯза ба бачае рӯпарум кард рӯз то рӯз гап зада ҳаёти мара дигар кард бани мо меҳр пайдо шид ваъда додем ҳамдигарда ки то ахир мемонем табари ҳамдигарда рӯз то рӯз меҳри зиёд рӯзои ширин доштем бари ҳамдигарда будем барқаскорӣ надоштем рӯзои ширин мегузашт бани мо романтика буд ҷанги разбор ҳақорат мо байни мода набуд хостаи ту буд ки ман маркази тести супорум оянда духтур шуда ба назди ту барбигардам ту фармацевта буд кади мехости ма ҳамширашам баъди хатми таҳсилим хизмати ҳоҷати дашам лек тақдири номард хостаи ма буд ту нашид ту мехости ҳамширашам лекин афсӯс ки нашид тақдир дига чӣ вибр кард раҳи мо ай ҳам ҷудо шид ихтисоси ма дига чӣ барқаскори ай ту сар шид баъд вохӯрӣ ба дугонам таи домон оварданат соати 12 шаб таи борон да гаштанат ҳарду мара зан мезадем ки берун буро майхона соат 12 шаб буд иҷозат надодан мара гуфти ай балкон нигоҳ ки дугонат қатъи хушбахтам да назари ту пас будам неки пасти тура дидам имшаб бо хоб накардам навистам дар рӯи дилма имшаб бо ёд кардам чашхимори лаънатима ба ӯ чашмакҳои химориш мара фиребам кад ишқи пок нисбаташ дошам неке таи хокаш кард гуфтам чашмои химориш чӣ сирри асроре дорад неке дил бовар накард бовар кард чашмои химора ҳушм барош мерафт вақте тарафу механдид Sayod имрӯз пушаймонай ай рӯзе дар ту ошиқ шид пишти чашмои химора ду қадар сирри асрор тухми саг да 800 сол нестим дар кор майли ма ғам бихӯрам ғамои туи беномуса майли овора бигардам ай ғами туи даюса ӯ чашмои уқобид мара шикор карда тонист лаънат ба чашмои химорат ки гирёнам карда тонист хаста шидам ай ҳаёт вақте рафти ай барам Sayodера гӯш кардести Sayоди пешина нестам ирӯзо ғам дорам ай пишти чашмои химортай сабаби пир шиданам ӯ чашмои лаънатитай гуфтам бо дӯстдорид кунам болои иқа коре карда номус иҷозатам надодо бар падарат лаънат ӯ чашмои химорит ба дидан химорӣ ай пишти ӯ чашмои лаънатит чанд қадар ҷазирӣ ай ба иқа корӣ кардат ҳамиқа гапат мегум дига корат надорам тира ба худо меспорам